Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо беҳтарин рӯмолако, фақат рӯмолу шарфо. Мо дар шаҳри Новосибирск, Локский рынок себе қарор дорем. Инҷа мана дукони мо. Дари выход, духтар. Ман аввал хушро магазина видео мекунам, чиҳо новинка шуд. Рости гап, қариб як моҳ ман набудам, Тоҷикистон будам, беҳад смс бисёр буд. Ман телефонмо тамоман қош кардагӣ набудам Тоҷикистон рафтагинда. Барое ки хай барои дамгирӣ рафтагӣ будем. Ман новинкаҳои овардагима барои шумо мана марҳамат нишон медиҳам. Мана дукони мо майда, ягани калон не, магазини мо майда ҳаст. Марҳамат, нигоҳ кунед, чиҳо новинка аст. Инҷо мана плечо овардем. Зажимо барои мана мӯи сар, шапочко, подхиджабнико, 250 рубли, гипсо, мана инҷа ҳамаш гипсои сиёҳ, сафед, ҳама цветош ҳаст. 300 рубли, пешаш иксакшама, круглишама. Мана ин бо майкачо барои занҳо овардем. Размерош 44 то 60 ҳаст. Хебе тоза, духтаро. Барое ки атаги либосон пошед, мулоимак пахтагини тоза. 600 рубли, духтаро, то размери 62 мерад. Хеб нигоҳ кунед, ҳамаш хебеҳои тоза барои занҳои ҳомилаам ҳаст. Мана почаҳои хушро овардем, яъне поча гуфта мана лозими, яъне анами хел сафедои ҳамаш инҳо хебе тоза, чокош, бовар кунед, аҷоибот хушро дохтагӣ. Марҳамат дод мекунад Новосибирсканда ҳаян омда дида пошта харидорӣ кунанд. Размеро аз 46 то 68. 700 рубли. Мана риштаҳо барои занҳо, сӯзан, майда чӯйдаоям ҳаст барои шумо. Мана чулкичои беҳад хушрӯе овардем, тагаш носки, рӯяш мехоҳед сеткача. 100 рубл, 150 рубл, 200 рубл, турецкий бодоракошамай, 200 рубли. Мехоҳед туракош 100 сом ба май, 150 рубл ба май, духтаро. Беҳад фасонуки хушрӯ, мана гирдакош парпарак, короткий на дароз. Ҳама расцветкашай носкиҳои бодори хушрӯ ҳомоям ҳай турецкиҳо, носкичои короткича, мехоҳед современнича. Марҳамат кунед, духтаро, касе ки дар шаҳри Новосибирскиян, омда дида пеш пошта харидорӣ кунанд. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия, фақат ҳамин шаҳри Россия ба мо доставка мекунем. Кадом шаҳри Россиянда бошед, духтаро, Тоҷикистон доставки мо не. Территорияи Россия ба куҷо бошед, на танҳо Новосибирск, тамоми кунҷи Россиянда бошед, мо доставка карда метавонем тариқи Почти Россия, барои он ки Почти Россия тамоми шаҳри Россиянда ҳаст, духтаро. Рӯмолҳои калони беҳтарин барои занҳои калонсол, барои модаро беҳад фасон рӯмолҳо омдагӣ, духтаро, ҳамаш турецкий, Дубай. Нигоҳ кунед, мехоҳем маечный. Ман охири видеонда ҳамаша кушода кушода нишон додагӣ. Отдельно видео кардагӣ барои ассортимент ман шумо ба мана нишон дода гузаштааст. Я магазинанда ки чиҳо ҳаст барои фурӯш. Однотонный шарфо, нигиндор, бенигин, шарфако, ҳама чи ки яъне барои шумо лозим аст, ҳаст. Рӯмолҳои кнопочный, рӯмолҳои зимниам омдагӣ, духтаро, зимниҳои ғафси хушрӯям омдагӣ. Иншоалло, аз сентябр сар мекунем видео кунем, барое ки магазинма камтар ҷоҳомо майдагӣ мекунад. Барои ҳамин, иншоалло, шапкадор зимниҳо, рӯмолҳои кнопочный вай сол чӣ ғафсакакҳои гармакако буд, бо новинкаҳо бисёр омдагӣ. Нигоҳ кунед, рӯмолакҳои бенигин, нигиндор, мана рӯмолҳои фасони хушрӯ, духтаро. Нархош ҳамаш ҳозир отдельно отдельно, ҳама намиҳое ки ман шумо нишон досиям, отдельно видео кардагӣ. Ҳамаша отдельно видео карда нархоша мондагӣ, духтаро. Ин барое ки расцветкое ки ҳаст магазин ба мана намудошай доккаҳо ҳай, доккаҳои калон калони хушрӯ, сафедо, 800 рубли доккаҳо. Ҳама намуд, яъне сатракҳо ёфта метавонед. Сатр пешвақт бисёртар сатромо буд, мана намуди рӯмолҳоям овардем, духтаро. Рӯмолҳои калон 1,40, 1,10, 90 ба 90, 95 ба 95, 1 ба 1. Ҳама размерҳо ҳай, сатр карда мешуд, яъне саргирак барои занакҳои калон гирифта мешудагишамай. Апуштни бастагишамай, хушрӯ аврат карда мешудагишамай, яъне сатр карда мешудагишамай, рӯи хонапӯшакоямай. Барои масалан як кас ба меҳмонӣ ба бурдан, ба барои бисёрҳо пурсан, ҳоҷиҳо омадан, барои ҳоҷиҳои дидан, барои тӯйба додан, ҳама ба Намуд ба ман марҳамат кунед, биёед, ман ёфта метиҳам. Яъне ромолако, ҳамин ромолакое ки инҳоям ягу даба, ягу да, духтарако, пахтагин. Ман однотонный мулоимако рӯи хону пошиба. Уже инҳо ғафсактар. Ба ҳузур гарма, как шерстной атагиҳои ромолтонам баста пошид кар гарм. Шарфчаҳои майдягин, майда 500 рубли, духтаро. Калон, инку калон шудам, хеле як ваҷаба. Апушни бастагӣ сатр кар намешуду, апушни бастагӣ ман қат-қат кара задагӣ. Манам хеле ромолкои бо нигиндори пахтагин. Леон, духтаро. Хай, рости беҳад бисёр выбор. Хай, биёед, бо иншоалло ёфта метиҳам. Одаме ки дар дигар шаҳрҳо ҳаянд, доставка пурсанд, доставка мекунем бемалол. Выбор кунед ҳамаи видеои мо. Барои духтарчаҳо мактаба мана марҳамат ромолкои пахтагӣ, инҳош нигиндорои 1000 рубла турецкий. Ромолкои мана майдача барои духтарчаҳо. Бо анаха жемчугои калон, на, бо расцветкош ин ҳафта иншоалло мешавад. Мана парпарако. Бо ин ҳафта ромолое ки готовиҳои тайёрро мебиёд, бо либос бисёр мебиёд иншоаллоҳ. Ромолкои мана ғафсаки сатр. Як назар манако магазина барои шумо нишон дода гузаштам, ки чиҳо ҳаст. Худ ман, бовар кунед, як моҳ боз набудам. Хай ку мана нишон диҳам, ки шумо барои шумо чизеҳо ҳаст. Бо омадам камтар бор получать кардам. Хайқа бисёрам не, бор получать кардам. Иншоалло бо либосако получать мекунем, спортивныйҳо. Неҳо балаквал, духтаро, балаквалчое ки онҳои мебастагиш. Вайшай, завязкашай. Инҳош занҷирак доро, расцветкаша нигоҳ кунед. Анами расцветка скриншот кунед, духтаро. Ина отдельно видеош не, анами видеоша мана выбор кунед. Кадом расцветка шумо ба дар кор. То ҳозира смс мепартам. Рости ман телефонма тамоман дар гирондагим не Тоҷикистонанда, барое ки хай барои дамгирӣ рафта будем, гуфтам як телефонҳои монем, хай ёру дӯстои хабар гирем. Телефон қошкарагӣ набудам, бовар кунед, омада дар гирондам. Ман ба беҳад смс бисёр, ман даже 500-та 600-та смс накушодем, духтаро ки навистагӣ бошанд. Баъзеҳо навистанд, ҷавоб наметиҳӣ ту, хай пулат калон шуд, ин шуд, вай шуд. Духтаро ки агар аллакай фаҳмидам, мана медонанд. Ё масалан одаме ки навистагӣ 3 рӯз, 4 рӯз болоболи ҳам навист ки ҷавоб дод не, ту чӯба ҷавоб наметиҳӣ, ту чӯба смс намукушоӣ. Хай, одаме ки смс навистагӣ, ҳамон болое ки ватсаба нигоҳ мекунад, ки кадом число ҳама одам даромадагӣ ватсабаш ба то ҳамин числои вай одам даромадагӣ не, ки ватсаби ту ба ҷавоб диҳад. Бисёриҳо хаем хелам навистанд, бисёриҳоям хел хай шумон пулотон калон шуд, ҷавоб наметидон, ё ки шумон вай назаротон баланд шуд. Не, духтаро, ман набудам, ман Тоҷикистон набудам. Ман охирон видео ки карагиндам, гуфта гузаштам, ки ман набудам, мерам Тоҷикистон, мерам гуфта. Барои ҳамин, духтаро, ман омадам бо смсҳое ки то тонистам кушода ҷавоб додам. Ҳоли давомаш бисёр ҳай. Хай, бо камтар вақтам шавад, бо кушода кушода мондагиҳом ҷавоб медиҳам. Ромалукое ки занҷирак доқити шапочкаш, инҳоям мана расцветкош кам мондагӣ, сиёҳ сафедаш бисёр ҳай. Хеле лозим як ду штукию се штуки мондагӣ, бо омсос роҳ ба духтаро. Хай, духтаро, анаминаку расцветкаҳое ки ҳаст ҳозира ба видеои мо, анамин чизо. Ҳоле либосҳои бо отдельно кунем. Имрӯза фақат видеои сатру рӯмоло шуд. Мана ҳамин косметикаҳоям каму тум мондагӣ, анчаҳош адо шуд, духтаро. Қаламҳои чашм, қош, коричневый ҳама хелаш омадагӣ, духтаро. Тушҳои хушрӯ омадагӣ. Ҳоле иншоалло ин ҳафта духиҳо мешавад, бо боз яъне видео мекунам барои шумо иншоаллоҳ. Ромалакҳои мана шарф, инҳо шарфҳои хушрӯ ғафсакак барои занакҳои калонам мешавад, барои ёшҳоям мешавад, рангошам хушрӯ. Инҳо материалаш тунук не, асар меғеждиги, инҳо вай не, яъне шифон не. Инҳо материалашам хеле мулоима ки хушрӯ. Ҳамаш дубайский, духтаро, ҳамаш этикеткаш ки ҳамаш производствоаш навистагӣ, яъне куҷо. Мулоима ки хебеча барои тӯйпӯшӣ. Ҳозира сезон ба беҳтарин. Инҳо ҳамаш Турсия, Дубай боро. Мана натуральный, ҳамаш турецкий, мана этикеткаҳош. Ҳама ҳамин расцветка ки рӯи экран бинед, наличие аст. Мана инҳош барои занакҳои калонам беҳад нағз. Бисёрам гӯянд, ки нигиндор инҳо ё ки вай, лекин Бовар кунед, ҳамин нигинакошон беҳад фасон, ҳамин шарфоба бе ҳамин нигинам ваяш нест ба фикрам. Барои ҳамин камтар камтар нигинакоша, нигинаки бисёр не, ҳамин нигинакои дур дури хушрӯя. Инҳо шарфҳои маечни 1100 рубли духтаро. Бовар кунед, нигинаш аҷоибот хушрӯя. Амрез духтаро ки омада гирифта поштанд, ҳамихе сар ба қаторак ду қатораю, агар басёриё ду қатор кара бастанд, хушрӯ сар ба ҳам дубайский духтаро. Ҳама цветаш ай, расцветкаш беҳад бисёр. Инҳо ду намуд гулашай, ҳамихе морак сангаш, бо як намуд дигаш аст духтаро. Ки ба кадом расцветка маъқул нигоҳ кунед. Скриншот кунед, партоед. Мана ҳамин намудо расцветкаш ҳамаш цветҳои ходовой, яъне ҳама ба зебанда. Ҳама либос ки пошта мешавад. Сафед, сиёҳ, серый, фиолетовый, мана ранга ба ранга духтаро. Воха гули семечка чишама, яъне ромашка. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ. Барои келинчико поштан, барои занакҳои калон поштан, барои ҷезба андохтан, барои масалан як кас ба падарки хушрӯ бурдан беҳад фасон. Мана инаш гулаш семечка. Материалаш ҳардуш як духтаро. Тканаш як хел маечни, лекин гулакош фарқ мекунанд. Хел ромашкача мегӯем баъзеҳо, ромашкачаям мегӯянд баъзеҳо, семечкачаям мегӯянд. Хел ком хел гулакча. Ҳозир ҳамин бам як кас бовар кунед як чи мегӯяд: не, ин гули фалон, шумо дига чиз гуфтед. Хай ку гул, гул гӯем аниқтараш. Анамин намудакош духтаро. Маечниҳо ҳамаш маечни хушрӯ асар намефурдод. Инҳош тагаш хел чӣ хел гӯям, як приятный материал, намеғеҷидаги инҳо атлас ёки асар мефурдомдаги не. Материалем хел мана турецкий хушрӯи мулоимак, сер нигин накис, ҳамаш нигинош хушрӯи оригинал 100%. Мана ҷилош худаш видео ба маълум. 1300 рубли духтаро. Лекин кирои почта. Бовар кунед, бо ҳамин хел сатракҳои нигин дорам, турецкиҳо. Сатракҳои нигин дорам, беҳад зебанда. Рости мана Тоҷикистонанда будем, қариб 20 рӯз истодем. Ҳама шаҳр ба буроед, шабанда паркҳо ба меред, ҳама хел духтаро бастагӣ, занакҳо бастагӣ нигиндор. Бовар кунед, як намуд хушрӯи ҷилош бо инҳо маечни хушрӯ, гулаш ах худаш, яъне тагашанда гулашай. 1100 рубли инҳоям духтаро. Лекин хай Тоҷикистон, хай худо шукр, либосо бовар кунед ба дараҷа қимат. Шарфу сатроям, хай сатри сатрои маҳкам бисёрам набудааст. Хай ман ҳамин шаҳри худомой назар дорам. Бисёр рӯз мегӯянд ки не, не монда хел хел. Ман масалан аз шаҳри Исфараман, ман шаҳри худомой назар дорам. Хай дига шаҳрҳои намедонам, масалан Душанбе, Кӯлоб, дига дига ҷоҳои намедонам нарху навошаю. Лекин хай ҳамин шаҳри Исфари худамо хай ку либосо ба фикрам камтар қиматтар нарху наво. Ҳама чи камтар вай нарху навош қиматтар аст би. Бо курсо Тоҷикистонанда беҳад паст. Хай худо шукр, лекин камтар хай ку чӣ гӯям масъалаи ҳамин курсу вай ба камтар мардум душворӣ киросену, лекин хай худо шукр, шаҳри худамо бо шаҳри худамо чӣ зебо шудагӣ бо чӣ хел нағз ҳамсояҳоим бинӣ, бо ёру дӯстоим бинӣ. Хай шукри худо, 20 рӯз мана шишта омадем. Бо мана бо ғарибӣ, бо кор, бо зиндагӣ, бо апаи фарзандо, бо апаи кору бор. Ҳам шарфҳои хушро духтаро 800 рубли вишивкаш ах худаш. Ҳамини сари чанд касанде дидам маъқул шуд ман ба ҳамин шарф. Инҳо шарфҳои турецкий рулонча духтаро, однотонный, тагаш рубчик мегӯяд. Нигин дорад. Ҳама расцветка ки рӯи экран бинед наличие аст. Отметка монед духтаро. Чӣ ки шумо ба лозим духтаро скриншот кунед, отметка кунед. Ҳамин то охири видео бо мо бошед. Ҳамин видео масалан чизе ки шумо ба лозим меёбед иншоалло. Ҳоле иншоалло мана якум бо баъди як моҳ почти видеои мо ютуба Бо пеш-пеш видеоҳои новинка барои шумо мешавад. Барои ки бори беҳад бисёр омадост иншоалло. Марҳамат духтаро ки ждат каросги буданд ки хай худтон буроид сони магазин мирем. Марҳамат битон духтаро, мана имрӯз худам коранда битон магазин ба мана чизе ки лозим бошад ман ёфта метиҳам барои шумо. Мана хай дидид бо камтар ҳамон дукони мо чиҳо ҳаст, дуконанда бо новинкаҳо. Бо мешавад иншоалло рӯзҳои наздик либос, фақат ин рӯзҳои наздик либосу сатраи готовӣ мешавад. Бо иншоалло пеш-пеш видео мекунем. Ромалои калони хушро духтаро, занакои калонба. Турция мана насте ва натурални Турция инҳо. Ромалои калон инҳои ромалои аврат кара мине маҳкам кара поштиам мешавад. Занакои калон саргирак кара гирифтиам мешавад. Нигинош тоза, материалош този хушро 1300 рубли. Калонашо нигоҳ кунед, чӣ хел калон. Доккои сафеда мана дида гузаштитон, вид ин назарам ба фикрам отделнаш несту гирдаш ами тӯрдор ки хушро барои келиндоям пурсидаги буданд. Доккоҳоям ҳаст духтаро. Ромалои калон бисёр бисёр пурсиданд занҳо. Марҳамат, инҳо 1,40 бараш духтаро. 1,40 ба 1,40. Калони хушро саргиракам кара мешавад, ромол кара поштаям мешавад. Ами расцветка ки рӯи экран бинед наличи ҳаст духтаро ҳамаш. Ман отделно видео кардаги. Ромалои инҳо 1,10 калони хушро нигинашу ҷилошу бинед. 100% пахта Турция инҳо. 1000 рубли. Пеши ромол ҳозир духтаро ана мебарои занакои калонам, барои ёшоям бошанд. Ҳамаи саршан мебинед. Тагаш мехед нигоҳ кунед, материалаш нозук, пахтагин асар намеғалтад, самый главный. Мулоимак, расцветкашу якдигариш хушро. Ин бо расцветкаш беҳад бисёр духтаро. Амин гулаш ҳар хел омдагӣ, ба нурак, бенурак, розовичи дорак. Мана занакои калонсол метавонед мана гулакҳои сабзак, бе сурхакдор бисёр мепурсанд. Инҷо ба ҳаст ана ин нигиндорако духтаро, инҳоям барои занҳои калонам назм Турция инҳоям. Нигиндорашамай, бенигинашамай духтаро. Нигоҳ кунед, выбор кунед. Бовар кунед расцветкаш 50 зоид ай, 50 хел расцветка зоид омдагӣ инҳо. Гулош ба аҳамият диҳед. Кадомеш маъқул скриншот кунед, фақат скриншот кунед, партои номерои мо WhatsApp манба. Барои занакҳои калон нигоҳ кунед, бе рангҳои сурхакча, хе зардакчаҳо, обични рангчаҳоям ҳай, нозукак рангҳо. Инҳо ҳамаш нигиндор, нигинош мехе донача. Инҳош бошад бе нигин. Бе нигин. Инҳоям ҳардуш як фирма, ҳамто нигиндор ки ҳардуш як чиз, фақат ки ваяш нигиндор, инаш бенигин. Нозукак светои мехе бенураки, мехе хушрӯ, нежный нежный светои сочный хушрӯ. Мана инҳошам хушрӯи Турция духтаро. 6 хелами светиша 850 рубл. Ай якдигариш бовар кунед хушрӯ ҳамаш. Худаш ҷилош мана видео ба маълум. Инҳо обични видео ма съёмка кардаги. Ҳамту обични оддӣ видео. Ана ин сета ма аввалиша видео кардам 850 рубли. Мана ин давомаш 1000 рубли. Инҳо калон духтаро 1,20. Калони хушрӯ, ғафсакаки хушрӯ хушрӯ 1000 рубли. Ҳамаш инҳо турецки хушрӯ, ҷезба додан ба ҳам. Масалан бисёр занҳо яъне модаро мекованд барои яъне худо ба додан, ё ки ҷезба пафтан, ё ки морак бошад ба мебарем, ё ки барои пуштани худомо, барои модаромо. Марҳамат кунед. Инҳош 850 рубл сетами, 850, дигарош 1000 рубли. Хушрӯйҳоям калон калоне. Мана однотонный духтаро арзонтар 400 рубли. Инҳоям 1,10 калон. 100 грамм бастагӣ. 400 рубли расцветка ки рӯи экран бинед наличии ҳаст. Калон калониҳоям. Расцветка ки рӯи экран бинед наличии ҳаст инҳо. Кадомиш маъқул отметка монед. Отметка скриншот кунед, отметка монед. Бисёриҳо менависанд скриншот кунам мепартам ё ҳамту мепурсанд. Салом алейкум. Вай рӯмоли калон буд ку, ҳамун чанд пул? Фалон расцветча фурсонид мегӯянд. Охи ин рӯмоли калонро нигоҳ кунед, чӣ хел видеонда бисёр. Ин кадом ҳар якташ рӯмоли калон кадомиша ман намедонам духтаро. Ҳамин видео мебинед, роша скриншот кара отметка монда фурсонид. Дили шумоям дар намекунад, дили мана вақте ки бортонро мефурсонам, мебинед ё ки маводо ё светаш вай мешавад меде, ё ки ягон чи бошад шумо метавонед ки доказать кара манама шумо ба ин чиза пафтам, ё шумо хато фурсондид, ё шумо дига чиз фурсондид. Ин хеба бемалол вайтона мезанед гапатона. Ҳамту ин вай чиз, ин чиз ба ман бовар кунед намефаҳмам духтаро. Барои ҳамин илтимос аз шумо ки ман ба фақат скриншот партоед. Скриншот кара отметка кунед ки чтоб ман донам ки шумо ба ҳамин цвет маъқул, ҳамин гул маъқул, ҳамин ранг маъқул. Ҳамин ранг ҳай, масалан гулаш сурхак, якташ пиштича омдагӣ. Ҳамин бам бисёра мо ки и ман шумо ба пиштича гуфтам, шумо сурхакиша фурсондид, ё сурхакиша гуфтам, пиштича фурсондид. Ана ин хел гапу кор бисёр мешавад. Барои ҳамин ман ба фақат скриншот отметка. Инҳоям хеле хушрӯ, калон калон, инҳоям ягуда сатр кардем бастагиҳоям. Ман ҳамаша хеле вешалка ба кашол кардам ки сари вайба наистод. Манекенба наистод, сари куклаба наистод. Тамам хеле удобнитар, барои ки ҳама гулошам менамод, калонишам менамод, сохту духтошам менамод. Гуфтам ман ҳамин хеле намуд кара видео кардам ки гулакош пурра пурра намод барои шумо. Пупак дорако, нигин дорак, рӯи хона пошиба. Як кас ба бурда тидам, як кас ба масалан подарка баридам, ин рӯмолое гирифта як ҷо ба намғуронад як чет ба. Дар рафт сараш ба мепошад, барои ки рӯмолои беҳтарин хушро ҳамаш рӯмолои мепоштагӣ. Нигоҳ кунед, ҳамаш рӯмолчаи мепоштагӣ хеле бечои хушро. Инҳош леон. Тагаш леон духтаро, леонаш ҳамин ки на пат мезанад духтаро, на ягон чи меёзад, ҳеҷ чи намешавад. Леонои хушро инҳо. Тагаш леонам хебе пахтагину бо пахта ба дида ин бо ҷонаш сахттар. Расцветкаҳо чӣ хел бисёр. Бисёри видеоҳои ман, ман бисёриҳо медонанд, оддӣ кӯчагӣ гап мезанем. Асаби ки мо хеле шаҳри Исфара лавзи мо кӯчагӣ гап занем. Мо бисёриҳоям як аввало намефаҳмиданд духтароне ки одат кар рафтам, ба фикрам аллакай гапҳои манам мефаҳманд. Барои ҳамин бисёр саволҳоям мешавад. Барои ҳамин мо гап занем, мо аз шаҳри Исфара оддӣ кӯчагӣ гап мезанем. Инҳо однотонный нигиндор духтаро, ҳам 100% Турсия, калон калони хушрӯйҳоям. Шерстной нусха, хебе шерстной нусха, сахтакак. Аллакай мана хунуко сар шуд, мана Новосибирск бовар кунед, хунуке ки хунук сар шудагӣ. Аллакай бачаҳо ба мо куртка, шапка саҳар ба садик ба. Атагои рӯмолтон, рӯмолои калони бастикон сахт кара мандид, инҳо хунука намегузаронад пешонитон ба. Нигиндор шумай, мана бенигинашамай. Мана инҳоям атаги рӯмол пошибаам, рӯи хона пошибаам нағз. Бисёр аксари занакое ки мебиён магазин ба дигар рӯмол вибор мекардагӣ мешаванд. Аксари занакои таги рӯмолашон ба таги сатрашон ба ҳама вақт рӯмол ҳай. Ҳамхел рӯмолои хебеча сахтакак. Ё мегӯянд ки таги рӯмоло мо ҳамхел рӯмолчаи хебе ёфта тиид, мо шапкача пошта наметавонем. Бисёр 90% занакои мо таги ҳамин сатрашон ҳамхел рӯмолои хебе ҳаст. Инҳоям беҳад фасонаки хушрӯ инҳоям. Ҳамин расцветкае ки рӯи экран мебинед, ҳамаш духтаро ҳаст наличии ба. Ба ҳузур вибор кунед, партоед. Рӯмолакҳои хебеча барои духтарако мешавад мактаб пошиба. Аллакай мактаб рӯзҳои наздик мактабам сар мешавад, якум иншоалло. Бо ин ҳафта рӯмолҳои сафед бисёр пулчанд мекунем, готовичо барои духтарако. Мактаб ба ҳузур мепошанд. Бисёриҳо пурсидан аллакай мактаб барои духтарако сатра ча гуфта. Сатро ҳаст духтаро. Инҳо шапка чашки пахтагиниҳо мулоимак синтетика не. Расцветка ку экран бинед наличие ҳаст. Ана мехоҳем барои духтарчаҳо мешавад. Ё балаквал, ё сахт калон не, худаш моддаш ҳам хеле кӯтача. Расцветка ки шумо ба маъқул скриншот кунед партои духтаро. Занҷиракдора беҳад бисёр пурсисиян. Занҷиракдора аввали видео ба нишон дода гузаштам ки кадом расцветкаш ҳаст. Ҳамон расцветкаш выбор кунед партои номерои ман рӯи экрананда. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад, тариқи почти Россия равон кунем мешавад. 1 кило доставка 400 рубл. Ҳама шаҳр ба не, шаҳрҳои Хабаровск, Магадан, Камчатка, Сахалин, Якутия, Находка, ин хел шаҳрҳо ба камтар қимат. Сабаби ки шаҳр Раш дур духтаро, Раш дур. Барои ҳамин, масалан, бисёро мо ки иқа почта қимат, яки почтатон қақим. Ин почта почти мо не аввалаш духтаро. Ин почта почта давлатӣ. Моям почта ба бурда месупурем, ҳамин как клиент борои бурда месупурем. Ва ҳоям принимать кара мегирад. Ҳама ҳамон одаме ки навистагӣ шаҳр ба шаҳр равон мекунад. Доставка чечени 4 рӯз ба мерад, 6 рӯз ба мерад, 8 рӯз ба мерад. Дига шаҳрҳо ба 10 рӯз ба мерад. Барои ҳамин ки, барои ки ҳасаби шаҳрҳошон, раҳҳошон зависит ки масалан чӣ қадар рафта мерасад. Бисёра мо ки мо Москва заказ кардем, 2 рӯз ба омад ё ки 4 рӯз ба омад. Москва шаҳри калон духтаро, мо Новосибирсканда. Москва хай центри Россия. А онҷо ҳар рӯз тамоми шаҳру масалан дунё ба отправкашон ҳай. Барои ҳамин Москва дига шаҳрҳо ба тезтар мерад, барои ки онҷо шаҳри калон. Мо шаҳри Новосибирсканда як, моям як ноҳиячашанда. Мо аз шаҳри Новосибирск доставка мекунем. Дига шаҳрҳо ба ҳар хел ҳамин 4 рӯз то 8 рӯз, 10 рӯз, 12 рӯз ба мерафтагиашам ҳаст шаҳрҳои дурба. Румолчои тайёри духтагӣ пушти сармебастагӣ. Ин почтае, яъне пули почтаи мо аввал почта ба месупурем, баъд борои принимат мекунад. Барои ки инҳо почта почти давлатӣ. Ё ки мо пул насупурда, борои супурда наметавонем. Ман аввал аз клиентҳое ки бор мегиранд, пули доставки сразу ман ба мепартон. Сабабаш чӣ? Сабабаш ин ки ман сразу онлайн регистрация мекунам, хонанда регистрация мекунам, сразу аз картам пулаша оплатить мекунам 400 рубл. Баъд шумо ба рафта мерасад, шумо бепул ҳамту штрих-код ки нишон медиҳам мегиред. Агар шумо онҷо ман пулаша платить мекунам гӯед, яъне шумо ба аллакай қимат шуда мерад. 400 сом не, масалан 550-600 рубл мешавад. Абшти ҳаминам бисёр духтаро гуфтанд, мо ба бевай ҳамту пула яъне бора фурсонду мо анҷа доставкаша 300 сом дода гир гуфт. Яъне мардакам рафта гирифт 700 рубл шуд. Мардакам мана ҷанг кард ки доставкаи 300 рубл гуфти 700 сом гирифт. Ин масалан яъне ҳисоб мекунанд, есун пула мо насупурда роӣ карагӣ, осун яъне добавка кара пулаша мегирад почта. Ҳамин сабаб ман фақат пули почтае мегирам. Ягон касе ки ман почта ба роӣ карагӣ пулаша худаш дода гирифтагиш не. Пулаша ман инҷа 100% месупурам, баъд бораша мегирад. Барои ки агар худатон супурда гиред, почташ бо қиматтар мешавад. Аз сабаби ки ҳамин раи рафтагиш ман ваҳо добавка пул мегирад духтаро. Барои ҳамин ман аввал пулҳои почтае месупурам. Пулҳое ки масалан бор шумо мехарид, пулҳоша ҳамша ман ба месупуред, ман баъд бортон упаковка кунам равон мекунам. Доставка аз шаҳри Новосибирск мерад, тамоми шаҳри Россия ба. Ана мин буд имрӯзи видеои мо духтаро. Ана мин чеки видеонда дидед, ниҳо пахтагини тоза Дубай духтаро. Кадом чеки маъқул шуд, скриншот кунед, партоед номерои экрананги ба. Мо доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Бо иншоалло пеш-пеш видеом кунем, видеои дастгирӣ кунед. Мана одаме ки чиққа боз набудам, рӯмол сатр пурсидагиҳо, поделиться кунед видеое, яъне партоед, ки мана видеоҳои нав баромад. Метавонед дугонаҳотон ки харид кунед, бо доставкаш барои шумо арзон мешавад. Ман бисёр хел советҳое метиҳам, хай видеоҳо ман, ки масалан якта дугонатон ки харид ё ки ягонта шиносатон ки, бисёриам хел бовар мекунанд, ки мо чӯ ба худомон нахарем, мо ба намфурӯшед ми, то дугонам ки нахарам. Ҳамин саволоям шудаги, духтаро. Ман барое ки барои шумо арзон ғалтад, роҳгирош барои шумо қулай ғалтад, барои ҳамин ман ҳамин советҳое барои шумо метиҳам, ки барои шумоам доставкаш арзон ғалтад гуфта. Метавонед, хоҳед, якта гита, наметавонем, якта мегиред ми, духтаро, 10та мегиред ми, панҷта мегиред ми, дута мегиред ми, ман барои доставка кунӣ барои шумо тайёр. Ман барое ки шумо ба роҳҳои осонаша мефаҳмонам, совет метиҳам, ки шумо бам сабук ғалтад, духтаро. Ана ин буд имрӯзаи видеои мо. Боқӣ саломат бошед, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Иншоалло, видеоҳои моро дастгирӣ кунед, боз барои шумо видеоҳои нав нав иншоалло мепартоем. Боқӣ саломат бошед.